дар ин видео гап мезанем дар бораи Стив Ҷобс, яъне ки дар бораи одаме ки чӣ гуна ширкати Apple месоза аз як гараж ва оро табдил мета ба як корпоратсияи калон ки доходаш аз доходи Министерствои финанси амрикода зиёд буд ва чӣ сабаб мешавад ки худи основатели Apple аз ширкати худаш меронанд, чӣ хел ӯ ҳамкорӣ мекунад ва душманӣ мекунад бо ширкати Microsoft Билл Гейтс. вақте ки ӯро аз ширкаташ меронанд, ӯ ширкати дигар месозад. ин ширкат чӣ ширкат буд ва чӣ гуна ширкати дигара ба чанд сад миллион доллар дар худи Apple мефурӯшад ки ба ҳамин тавассут ӯ бо генерални директори Apple мешавад. яъне ки барнома хеле ҳам ҷолиба, то охира тамошо кунед. аз қадамҳои аввал то марг. ва бардоро мехоҳам хотиррасон кунам барои мухлисои конкрет Ядушинский канал ҳамчунин фаъол шудагии спонсорства, функсияи супер спасибо ва донат. ссилкаи донат дар описанияи видео. Супер спасибоша медонед через комментария карда мешавад ва спонсорстваш дар худи канала. тамошо мекунед видеоро. историяи хеле ҳам ғайриоддию бовар накардани Стив Ҷобс, яъне ки основатели Apple, ҳамон вақте сар мешавад ки ҳамсояҳои ӯ дар солҳои 70 дар Калифорния хеле ҳам баақл буданд. ӯ техникаҳое мебароварданд ки дар ӯ замона хеле ҳам умни ба ҳисоб мерафт. ахуди Стив Ҷобс бошад шахсе ки дар ӯ вақт хондана партофтагӣ буд, аз храм мехӯрд, бутилка дават мекард, маводи мухаддир истифода мекард ва медитатсия мекард то ин ки смисли ҳаёта биёвад ки дар чиай. Ҷобс як рафиқ дошт бо номи Стив Возняк, хеле ҳам ботаники зур ва гении электроника. ӯ ҳам қадар дар соҳаи худаш зур буд ки метавонист компютер сабрат кунад бо истифодаи 2 маротиба камтар микросхема аз оне ки лозимае. ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи Стив Ҷобс, основатели Apple, ки айни замон ин компания чӣ гунае ба он нигоҳ накарда ки худи Стив Ҷобс аллакай зинда нестай, лекин интереснаш дар он фаҳмидан ки чӣ гуна ин одам аз ҳичи чунин корпоратсияи калона сохт. ин намуд контенти таърихӣ ва мотиватсионӣ мешавад дар махсус плейлистҳо, яъне ки видеое ки пешина тамошо кардем историyaҳои криминалӣ буданд, дар дига плейлистҳо буданд ё дар дига плейлистҳоанд. ҳамин хел канали мода плейлистҳо ҳастае ки ҳар гуна видео ба махсус плейлистҳо доштагиае. ҳозир боша ин намуд контента тамошо мекунем. ва пеш аз тамошо кардани видео, бародаро ҳама медонанд ки ҳозир чемпионати ҷаҳон оиди спорт рафтаистае ва шумо дар ин шуғли дӯстдоштатон на танҳо вақтро наметавонед гузаронда барои тамошо кардан ва боз ҳам метавонем пул кор кунем. яъне чӣ гуна? ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш шудагиае бигзарен дар сайт регистратсия кунен, дар ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худтон пул кор кунен. яъне чӣ гуна? ӯ бурд мекунанд, то пул кор мекунӣ. ва фаромӯш накун дар вақти полни регистратсия кардан ва дар депозити аввал ба промокоди канал мувофиқи сумми мондагит бонус ба даст биёр. ҳам ссилка барои регистратсия кардан ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духтагиае. дар он вақт компютерҳо ҳамчун як набори инструментҳо фурӯхта мешид ки бояд ту худат ҷамъ кунӣ, ба дасти худат сабиратшон кунӣ. лекин дар як вақт дар сари Возняк як идея меояд ки ҳамаи ҳамин чизое ки тит буд бояд одамо худшон сабират мекарданд, дар як системни блок ҷамъш кунӣ. вақте ки изобретение тайёр буд, Стив Ҷобс хеле ҳам ба ҳайрат меояд. вақте ки ҳар як тугмаи аппарата пахш мекард, дарҳол дар экран матн мебаромад, яъне ки ҳарфҳо мебаромад. ӯ ҳамон лаҳза дарк мекунад ки ин изобретение ҳастае ки ба ӯ пули хеле ҳам калон меорад. ва ӯ мегӯяд ки аз он нигоҳ накарда ки мо дар ин кор бурд мекунем ё ин ки бой метем, мо ин корро мекунем барои он хотире ки ҳатто агар мо боям битем, мо ширкати шахсии худмона дорем ва якум бор дар ҳаётмон медонем ки ин чӣ гунае ширкати худа доштан. Ҷобс дар вақти кашфиёти худшона ном мегузора Apple компютер. барои чӣ Apple компютер, яъне ки Apple себ мешава. Apple калимаи буд дар он вақт яъне ки себ, чизи оддӣ ки чизи қина омехта мекунад. компютера. дар бораи кашфиёти худшон ӯ дар як клуби хонагии компютерӣ сухан мекунанд. баромади ӯ ягон каса ба ҳайрат намеорад, лекин як одама интересоват мекунад. ин шахс буд соҳиби мағозаи компютерӣ ки ӯ даб лозим буд техника барои фурӯш.
ва ӯ 50 компютер заказ мекунад. Барои иҷро кардани ин заказ ӯ маҷбур буданд ки дар $15000 запчаст бихаранд, ки ин маблаға ӯ надоштанд албатта дар вақт. барои дарёфт кардани ин маблағ, яъне ки барои инвеститсия, Стив Ҷобс мегарда ба ҳама ҷойҳое ки мумкин буд. лекин шахсое ки мефаҳманд ки ӯ сум, яъне ки ҳамчун вложение талаб кардааст барои компютере ки барои шахсҳои оддия, ӯра и гап намефора. яъне ки банкиро дигар шахсора ҳамчун ба назар мерасад ки дар рӯи ӯ туф кардагӣ бошӣ. барои чӣ хотир ки дар ӯ вақт компютер барои халқи оддӣ не, барои корпоратсия ва махсус ширкатҳо буд. ва ягона чизе ки метавонанд ӯ дарёфт кунанд и кредит буд. кредите ки бояд 30 рӯз пас баргардонӣ. аз ҳамин хотир коре ки дар дӯши ӯ буд хеле ҳам ҷиддӣ буд. компютерро сабират карда мешаванд дар хонаи Стив Ҷобс ва ҷалб карда мешавад дар ин кор тамоми дӯсту рафиқои ӯ. спални, кухни стол, гараж ҳамаш ба ҷойҳои корӣ табдил меёбад. ба Ҷобс муяссар мегардад ки барои деталҳоро харидорӣ кардан скидкаи хеле ҳам калон ба даст биёрад. аз ҳамин хотир 2 баробар зиёд аз оне ки аз ӯ заказ кардагӣ буданд метавонанд компютер бароранд. 50 таи ӯра ба шахсе ки заказ кардагӣ мефурӯшанд, а 50 таи дигаша дар мобайни дӯсту рафиқошон тақсим мекунанд. баъдан бизнеси ӯ хеле ҳам зур мешавад ва дигар компютерҳое ки ӯ мебароварданд ба магазинҳои электроника мефурӯшанд 3 баробар қимат аз нархи аслии худаш. яъне ки аз закупкаи запчастое ки ӯ мехаранд 3 баробар дар болош мемонданд ва мефурӯхтанд. ва албатта ки конкурентҳо ҳам дар ин вақт хоб намерафтанд. соли 76 магазинҳои компютер ҳамин қадар тез мебаромаданд ки ба мисли сароянда ва ҳофизи блогерои ҳозира. компютерое ки конкурентҳои ӯ мебароварданд хеле ҳам зеботар ва ҷолибтар буданд аз он компютерое ки Apple 1 мебаровард. яъне ки компютерое ӯ ба мисли як чамадони чӯбин буд. ва дар ин вақт дар сари Ҷобс як фикре меояд ки компютер на танҳо аз дурун бояд зур бошад, балки намуди берунаш ҳам бояд зур бошад. яъне ки чӣ хеле ки шумо ёд дорен аллакай, дар вақте ки дар мактаби миёна мехондин, дар дарси компютер шумо дамихе савол медонанд ки компютер аз чанд қисм иборат аст. экран, блок система, миш, клавиатура, қавр балову дигар. ва Стив Ҷобс ба ҳамин хулосае меояд ки ҳамаи ҳамин бояд як бошад. бояд халқи оддиам бутона компютерро бихара ки хеле ҳам оддия бихара ва истифода бара. дар он вақт компютерҳо ба мисли як ящики чоркунҷаи хеле ҳам калон буданд ки овозҳои безеб мебароварданд ва возняк придумат мекунад компютереро ки углои жёсткӣ надошт, яъне ки углош хеле закруглёни базибак буданд, экраншон цветной буд ва ҳамаш дар як блок буд. лекин ҳар як чизе ки возняк придумат мекунад ҳама ё албатта ки проект буд ва барои ира реализоват кардан ва баровардан пули хеле ҳам калон лозим буд. вақте ки ӯ ба назди ягон боё, ягон одамои сумдор мераванд барои вложение кардан ё ин ки инвеститсия кардан дар компанияи ӯро меган иди ти нахуй отсюда, барои он хотире ки шумо ҳатто мактаб хатм кардагӣ нестед. чӣ? ва ё компютер баровардестанд. лекин ҳами понятие ки ты хондагӣ нестӣ, ты диплом надорӣ, ҳами дар ҳамон вақтам кор мекард. ӯро яъне ки пеш мекунанд, ягон ҷода гапшуна намегирад. ва ба ғайр аз ҳамаи кори абора даҳшатнок мекард намуди Стив Ҷобс, яъне як шахси бугинӣ ба прическаи хеле ҳам бад, бо слансиё дар пош ва хеле ҳам хирае ки аз хирагии ӯ гӯши одам дард мекард. Стив Ҷобс здаватса намекунад ва мераса ба гурӯи стартапи инвеститсия Дон Валентайн. лекин ӯ ҳам Стив Ҷобса шефи неудачнико дар маркетинг ҳисоб мекунад. барои он хотире ки Стив Ҷобс худ шахсан мерафт ба магазинҳое ки техника мефурӯшанд ва техникаи худша пешниҳод мекард. аз ҳамин хотир Валентайн ӯра рад мекунад. лекин чӣ хеле ки мо медонем, Ҷобс хеле ҳам шахси хира буд. ӯ аз ӯ талаб мекунад ки агар ки ягон намуд кӯмаки молиявӣ карда натонад, хатъя ягон совет биде ва ӯра ба назди
як маркетологи хеле ҳам бузург бо номи Маркл Маркулиро мекунад, ки ин шахс дар синни 33 солагиш хеле ҳам бой буд. дар ӯ сол ягон одам чени ӯ иқадар донишу малакаи зиёд дар бораи маркетинг ва соҳаи савдо надошт. вақте ки Маркула компютери Ҷобса Apple дира мебина, чашмои ӯ ай косахонаи сараш берун мебароянд ва ӯ фикр мекунад ки ин компютери ояндае ва дар оянда хеле ҳам корпоратсияи калон мешава ва пули хеле ҳам калон метавона биёра ва пешниҳод мекунад $250,000 ба ивази сеюм ҳиссаи аксияи компания. яъне ки ҳамин тариқ ҳамаи шахсое ки дар доираи ҳамин ширкат буданд 26 ҳиссаи долияи компанияра соҳиб мешаванд, а ҳиссаи мондагиша боша инвестирода мемонанд. 3 январи соли 1977 официалан зарегистрироват мешавад корпоратсияи нави Apple Computer. Маркула тарзи фикронии ин ҷавонора зур мекунад, яъне ки ба ӯ мефаҳмонад ки барои ба ҳадаф расидан, успеш нишидан дар кор нестае ки дар аввал танҳо дар бораи пул фикр кунӣ, яъне ки шумо бояд фикр кунед дар бораи он чизе ки дӯст медорен ва кореро кунед ки шумо дӯст медорен пеш аз ҳама. яъне ки чизеро ман ҳама вақт мегӯм ки одамое мепурсанд айма ки чӣ хел блогер шем ва шахсое ки як подписчик надоранд мегӯяд чӣ хел яка пул кор кунем. хеле тема дигаре. Маркули ба ӯ мегӯяд ки шумо метавонед ки техникаи хеле ҳам зур барорен, лекин он техника успешни нашавад. ба кадом сабаб? ба сабаби оне ки агар шумо правилна ӯро пешниҳод карда натонед дар халқ. ва албатта ки Стив Ҷобс хеле ҳам умни буд ва суханҳои ӯро ба мисли як мачалкаи тар мекаша мегирад. ва дар якмин намоиши хидр соли 1977 ӯ ҷойгирӣ мешавад дар маркази зал ва метавонист ки хеле ҳам озод ва ба боварӣ пешниҳод кунад компютери суперски хидша. ва барои хотире ки дар байни дигар конкурентҳо хубтар битовар, стенди хидша ороиш мета ба бархит ва освещениё ва якумин бор дар ҳаёташ либосҳои хеле ҳам хуб мепӯша ва сардаҳанша ороиш мета. дар корпуси бежави блестящи Apple D хеле ҳам солидна ба назар мерасид дар муқоиса ба дигар компютерҳои конкурентҳое ки дар металлически корпусҳо буданд ва хеле ҳам бад ба назар мерасиданд. якумин бор дар ҳаёти Apple одамо хидшон ба сӯи ӯ медаванд, на ин ки ӯ ба тарафи одамо. ва дар хиди ҳамин намоиш ӯ ба миқдори 300 компютер закази нав мегирад. ва якумин бор ширкати реалӣ мешавад ки коргарош аз гараж мегзаранд ба офиси Купертина бо шумораи хеле ҳам зиёди коргаро. лекин талаботу вазифаҳои наве ки ба дӯши Стив Ҷобс буд барои ӯ хеле ҳам қин буд. ӯ хеле ҳам асабӣ буд. метавонист ки болои сари ҳар як коргар биёяд ва бигӯяд ки ту баровардести ва Купертин боша ин корро таҳаммул карда наметавонист. ва аз ҳамин хотир ӯ ҳамчун президенти ширкат Майкл Скотта мегирад, то ки Стив Ҷобси хеле ҳам асабира оромтар кунад. ӯ фақат як вазифа дошт: Стив Ҷобса дар ҷои худаш бишнона, яъне ки ин хел ҳама сотрудникора заиб накунад. лекин Стив Ҷобс дар ширкати худаш дигар директора ягон хел таҳаммул карда наметавонист. ин ба назари ӯ ҳамчун марг буд ва ин сабаби мешавад ки бо ябора конфликтҳо сахтара даҳшатноктар шаванд. ва ӯ ба ҳама хеле ҳам причинаи кам метавонист ки муноқиша барпо кунад ва метавонист ки ба гирия биёра ҳатто хидша. Стив Ҷобс ба намуди бугунӣ ва бомжии худаш метавонист ки тамоми инвесторро аз ширкаташ дур кунад, лекин вақте ки ӯ як бор тугмаи Apple компютера пахш мекарданд, дарҳол инвестори ин ширкат мешиданд. 12 декабри соли 80 Apple ба IPO мебарояд. дар он вақт нархи аксияҳои ширката мегузоранд ба $22. танҳо дар давоми як соат шумораи ӯ ба 4 миллион мерасад. Apple яке аз ширкатҳои бобарортарин дар тамоми историяи
биржа мешавад. Дар синни 25 солагӣ Стив Ҷобс хеле ҳам афсонавӣ бой мешавад бо состоянии $256 миллион. конкурентон он қадар зиёд буданд ва ба хотири Apple савдои ӯ ба осмон мехезад. Аз 2000 дар соли 77 ба 200,000 дар соли 81. лекин барои Стив Ҷобс и кам буд. Ӯ мехост ки изи худша дар коинот бугзорад ва ӯ бовар дошт ки ин иза мегузора Apple C. памяти калон, экрани калон ва дизайни хеле ҳам зур. Лекин ба хотири оне ки дар халқ талаботи компютера хеле ҳам зиёд кард Apple, и ба ӯ минусид, яъне ки ӯ худаш дар ботулоқи худаш бо меғутид. Яъне чӣ хел? Ӯ оҳиста-оҳиста ба хотири оне ки савдош хеле ҳам хуб буд, ашибкаҳои худша намедид. адделе ки бо компютери Apple C кор мекардан ба мисли як мусорка буд ва хоҳиши хеле ҳам баланди Стив Ҷобс барои несовершенство, яъне ки ягон чизи зуру ҷолиб, компютер Apple C-ра хеле ҳам компактни бад мекунад, яъне ки майдаи бад. ва аз ҳамин хотир дар муқоисаи дигар компонентҳои техника платаи ӯ хурди бад мешавад бо коннекторҳои хеле ҳам баде ки бисёри вақтҳо отказ мекардан аз кор. аз ҳамин хотир баромади Apple C моҳи майи 80 хеле ҳам нобарор мешавад. а вақте ки компютер аллакай ашибкаҳоша бартараф мекунанд ва ӯро соз мекунанд, аллакай хеле ҳам дер буд. репутатсияи ширкат ниже плинтус мешавад. аз савдои IBM дар дараҷаи якум мехезад. ашибкаҳои компютера бори инженеро мекунанд. а Стив Ҷобс боша мега ман намедонам, яйби ман нест. а баъдан ӯ фикр мекунад дар бораи оне ки чӣ гуна бисозам компютереро ки, яъне ки чизеро ки ба ягон чӣ монанд набоша, чизҳое ки дар он вақт буданд дар конкурентҳои ӯ. дар он вақт дар Америка хеле ҳам популяр мебуд видеомагнитофонҳо, ки ҳар як шахс орзу дошт ки ӯра ба даст биёрад. а компютер барои халқи оддӣ як чизи хеле ҳам қин ва ғайриоддӣ ба назар мерасид, ки барои бо ӯ сару кор бигирӣ ту бояд ягон хакер ё ин ки программист бошӣ. яъне ки Стив Ҷобс мехоҳад чизи барора ки ҳамин хеле популяр мебошад ба мисли видеомагнитофон, ки ҳама бихоҳа ӯра бихара ва ҳама ӯра бифаҳма, оддӣ боша, простой боша. лекин дар Xerox PARC аллакай кор мекарданд дар чунин идея. хеле ҳам супер компютери оддӣ ки ҳатто одами пиён метавонад ки бо ӯ сару кор бигирад. ба ҷои дос запрос ки дар он вақт дар компютера истифода мешид, ё истифода мебаранд графика, рабочий стол ва ҳуҷҷатҳо ки ба мисли як мӯъҷиза мешид ба пахш кардани кнопкаи мышка кушоишон. дар он вақт албатта ки ин кора амалӣ кардан ба мисли як афсона ба назар мерасид. анак ҷои интереснаш дар ҳамин ҷое ки Стив Ҷобс чӣ хел хитрӣ мекунад. аҳамият ден чӣ кор мекунад ӯ? тамоми корҳое ки Xerox мекард ё махфӣ буданд. Apple Xerox имконият метавад ки инвестировать кунад дар Apple, лекин ба як шарт. шарт ҳамин буд ки ӯ тамоми корҳое ки махфия барои дигаро дар Apple мекушоданд. Xerox ба хулосае меояд ки ин ширкат ӯ қадар баақл нестае ки корҳои моро дарк кунад ва секретҳои худшона ба эвази инвестировать кардан дар ширкати Apple мекушоянд. лекин вақте ки Стив Ҷобс ба Xerox меояд барои фаҳмидани секрети ӯ дар доираи чӣ гуна ӯ технологияшона пеш мебаранд, Xerox ба ӯ чизҳои лозимаро нишон намедод. дигар программаҳоро нишон медод барои ҳиша дигар тараф кардан ва программаҳое ки аз ҳама муҳима ва Стив Ҷобс мехост ки ӯро фаҳма, Xerox ӯро ба ӯ нишон намедод. Стив Ҷобс ира мефаҳма ва талаб мекунад ки дигароша ба ман нишон буден, лекин нишон наметан. Стив Ҷобс ба ғазаб омада ба главаи компанияи Xerox занг мезанад ва вақте ки командаи ширкати Apple тамоми изобретении Xerox-а мебинанд, ӯ хеле ҳам ба ҳайрат меоянд. инженери ширкати Apple Аткинсон хеле ҳам даҳшатзада мешавад ва ҳар як пикселе ки дар экран мебаромад нигоҳ мекард ба ҳамин дараҷае ки гӯё овози дохили экран мешавад. ахиди Ҷобс бошад дар атрофи компютер чарх мезад ва мегуфт ки ана гап дар куҷоае, мо кони тиллоро наёфтем. ва дар охир мефаҳмад ки чизе ки мехост дар куҷоае ва мефаҳмад ки чӣ гуна бояд бошад компютерҳои оянда.
Xerox чӣ хеле ки маслиҳат карда шудаги буд 100 000 аксияи хича ба даст меёра ки нархи во ба миллион мерасид. Лекин аз як тараф ҳамаи ба мисли он ба назар мерасид ки як группаи хулигано як ширкати боя ҳуҷум кардагиянд ва ғорат кардагиянд. Группаи хулигано албатта ки ширкати Apple буд. Ва албатта ки як идеяи холӣ и басанда набуд. Ту бояд ки идеяра реализоват кунӣ, дар амал биёрӣ. Ва Стив Ҷобс ира хеле ҳам хуб аюдаш мебарояд. Во мишкара хеле ҳам оддӣ мекунанд, корпуса хеле ҳам зебо, системара хеле ҳам оддӣ мекунанд ва менюи компютера плавный ва компютера ном мегузоранд Macintosh. Вақте ки во ҳама машғул буданд барои ҳал кардани ин кор, моҳи августи соли 1081 IBM компютери нави худша мебарорад. Ва Стив Ҷобс ба хулосае меояд ки агар ки ӯ ин муҳорибара бо IBM бой битанд, компютерни технология 20 сол баъқиб мезанад. ӯ да маъқул буд ки ӯ худша ҳисоб мекард ҳамчун шахсе ки худованд интихоб кардагиаша барои ҳифз кардани технология нисбати армияи бадӣ ҳисоб мекард IBM. Лекин барои он хотире ки и миссияра амалӣ бигардонӣ, шахсе дар кор буд ки дар Уолл-стрит хеле ҳам мақоми баланд дошт ва Стив Ҷобс барои ин рол намешид, барои он хотире ки хеле ҳам асабӣ буд. Ва барои ҳал кардани ин мушкилӣ совети директоро ӯ вақт чангаки худшона мепартоянд ба тарафи Ҷон Скали аз Pepsi Cola. Дар он вақт ӯ ҳамчун як ҷодугар ё ин ки фокусник дар соҳаи маркетинг ва финансов ба ҳисоб мерафт. Лекин албатта ки ӯ пешниҳодро рад мекунад то ки даво кор кунад. Чӣ хеле ки мо медонем барои чӣ Стив Ҷобса гений ҳисоб мекунем ва ҳисоб мекунанд. ӯ и одама ба як ҷумла фикрша тағйир метаҳад. ин ҷумла чӣ гуна буд? Шумо то охири умри худтона оби ширинак мефурӯшен ё ин ки дар охир ба хулосае меояем ки ба ягон кори ҷиддӣ сару кор бигирем. Оператсиони системаи нави Apple танҳо дар желези раднои худаш кор мекард. Яъне ки Ҷобс ҳисоб мекард ҳамин чизеро ки компютери ӯ бо дигар компютерҳо алоқамандӣ надоранд ва ин кора хеле ҳам кори хуб ҳисоб мекард. Лекин дар ин вақт программаҳои ширкати Apple менавишт. Дар он вақт аллакай ҳеҷ кас дар ӯ машҳур набуд, Билл Гейтс. ва ӯ дар ҳамон вақт дар Mac интерфейси нава мебинад ва мефаҳмад ки дар пушти ин интерфейси нав ояндаи. ва соли 83 дар як конференсияи хеле ҳам калон эълон мекунад ки Microsoft ҳамин хеле Windows мебарорад ки интерфейсаш ба мисли интерфейси Apple. ва албатта ки вақте ки Ҷобс дар ин бора дарак меёвад, Гейтса гунаҳгор мекунад ба дуздӣ. Лекин Гейтс ҳам беақл набуд. Пеш аз ин корша кардан ӯ фикр кардаги буд ки агар ки ин кор рух бидад чӣ гуна ҷавоб метаҳад. ӯ як ҷавобе метаҳад ки ҷавоби ӯ дар таърих мемонад. ма ба компанияе ворид шудем ки ҳамсояи ҳардумонай Xerox ва мехостум ки аз уҷа телевизора бидуздам, яъне ки технологияша. ва мега мефаҳмам ки ту мара пеш кардаӣ. Лекин дар вақте ки ӯ ба ин муноқиша ҳамашон зайнид буданд ва барбиёр доштанд ки ки правай ки не правай ки чира дуздагия, компанияи IBM ки Стив Ҷобс ҳамчун империяи бадӣ мешуморид, 3 баробар аз ӯ зиёд техника мефурӯшад ва долияи ӯ дар ине ки технология ба 26% боло меравад. ва дар ин вақт якумин умеде ки ҳамаи корро ҳал мекунад буд дар Macintosh. дар вақти кашидани нақшаи баромади Macintosh, Apple ба хулосае меояд ки ӯра як намуд бояд пешниҳод кунад ки одамо ба ҳайрат биёянд. соли 84 командаи Apple бо ҳамроҳи Ридли Скотт як ролики ба навор мегиранд ки дар ролик нишон даштагиаи Apple ҳамчун ширкате ки вазифааш ҳифз кардани халқ, наҷот додани мардум аз қувваи бадия. Яъне ки мақсади асосии ролика дар ҳамон буд ки дар ҳамон ҷаҳони торику пур аз фанди фиребу пропаганда IBM нишон доданд. зане ки бо либосҳои равшану рангоранг баромад Apple ки революсия кард. Яъне ки Apple халқа аз пропагандаву фанди фиребу дигар озод мекунад. Лекин дар совети директоров ролике ки $750,000 барои сабт кардани ӯ расход шудагӣ буд, танҳо як дилбеҳузурӣ бедор мекарду тамом. Лекин роҳи ақибгардӣ дигар набуд. вақти эфирӣ аллакай харидорӣ карда шудагӣ буд.
дар вақти матчи суперкубкаи оиди футбол. яъне ки ин вақте астае ки дар назди экран шиштагиан ним аҳолии кишвар, яъне ки ин вақте ки ту мехарӣ ҳамчун реклама ба ивази тилло меиста. 30 секунди ин вақта харидан $5 миллион, яъне ки дар ҳамин вақт агар ту реклама бигузорӣ, яъне ки ҳамин ролики жуткира 96 миллион одам тамошо мекунад, ки ин ролик ба ягон намуди рекламаи дигар монанд набуд. албатта ки баъди баромадани чунин чизҳои ҷолиб ҳама новостиҳо, ҳама телевизорҳо дар бораи ӯ реклама мегиранд, яъне ки ин реклама баъде ки дар эфирни времяи футбол мебарояд, дар дигар телеканалу дар дигар ҷозҳо намоиш дода мешид. ин ҳамон вақте буд ки дар ӯ вақт маладёж, шахсони ҷавон ҳисоб мекарданд ки компютер ин ҳамчун инструменти властае ки одамои оддиро управлят мекунанд. вақте ки ин ролика мебинанд, мефаҳманд ки и революция, яъне ки Apple революция бар зидди технологияе ки давлат одаморо идора мекунад, яъне ки технология барои халқ. реклама ҳамонро ба одамо нишон медиҳад. вай барои халқ боз наздик мешавад ба хотири оне ки дар ҳамон вақт ҷанги хунук мерафт, ки президент Рейган империяи бадин меномид. баъди реклама 100 рӯзи аввал Мак мисли як хӯроки гарм ба савдо мерафт. лекин вақте ки ҳама ором мешавад, мефаҳманд ки Мак на он қадар хӯроки ба маззаву гармакай, чӣ хеле ки ба назар мерасад. савдо дар замин мезанад. маълум мешавад ки Мак хеле ҳам тормоза, яъне ки мечаспад. дигар дар ин вақт ягон намуди реклама ёрдам намедод. барои картинкаи зебо ту маҷбур будӣ ки пул бидӣ. мощносташ хеле ҳам кам буд. дар Макинтош памяти хеле ҳам кам мондагӣ буданд. встроени жесткий диск надошт. ба хотири оне ки бисёр овоз накунад, вентиляция дар ӯ намонда буданд. набудани вентиляция збой медод. вақте ки истифодабарандагон дар бораи ин дарак меёванд, продажа меафта. Стив Ҷобс бовар дошт ба оне ки ба ҳар як чизе ки ӯ даст мезана, ӯ ба тилло мубаддал мегардад. аз ҳамин хотир дар техникаҳои худаш тестви испитание намегзарон, яъне ки санҷиш намегзарон. дар Мак барномаҳо намерасид, ҷойҳое ки ту расширид мекунӣ тавоноиҳои компютера набуд. экран майда, дискетара бошад, компютер ба ҳар як баҳона мепартофт. дар вақте ки IBM 1000 программаҳоро метавонист ки қабул кунад. ба хотири оне ки ҳама вақт Стив Ҷобс компютерҳои худро даработат мекард, нархи ӯ мехезад ба $2000. Стив Ҷобс боша як кори хеле ҳам даҳшатнока медид ки савдогаро дар магазинҳо якумин техникае ки ба харидоро пешниҳод мекарданд, и компютери IBM буд, на ин ки Apple. ҳар як шахсе ки фисёравно барои Мак магазин омадагӣ буд, фисёравно ӯро тов медоданд ҳамон хеле ки ӯ IBM бихарад. аз ҳамин хотир фурӯши Мак дар замин мезанад. албатта ки ҳамаи ба Стив Ҷобс маъқул намешавад. Стив Ҷобс ва аъзои командаи ӯ ба ғам меафтанд. давоми як чанд моҳ ӯ намедонанд ки чӣ кор кунанд. бисёр инженер ва шахсое ки хуб сару кор доштанд бо техника аз ширкат мераванд ва аз ҳама даҳшатнок хабар ҳамон мешавад ки ветерани ширкат, яъне ки возник меравад. ӯ ҳисоб мекунад ки аз ҳама беақлӣ қадр накардани Apple буд, ки то ҳоло ҳам основной доходе ки дар ширкат меовард маҳз ҳамин Apple ба ҳисоб мерафт. складои Apple пур аз компютерҳое буд ки ба фурӯш нарафтанд. Стив Ҷобс хеле ҳам дар як паникаи калон гирифтор буд ва ба мисли Титанике ки ғарқ шидагӣ буд, ӯ ҳам фурӯ мерафт зери об. албатта ки дар ҳамаи корҳо гунаҳгор худи Стив Ҷобс ба ҳисоб мерафт. барои чӣ? барои он хотире ки ӯ компютера сохт барои организатсияҳо, лекин ӯро реклама кард барои халқи оддӣ. албатта агар ки Стив Ҷобс саростима намешид, ҳамаи корҳо и ашибкаҳо рух намедод, лекин ӯ фикр мекард ки бояд саростима бошӣ, бояд ҳама кора
тест кунӣ ки яъне ки ҳис мекард ки умри ӯ намераса ҳамаша успеҳ карданда. вазифаи ҷобса дар он вақт мегузоранд ҳамчун шахсе ки бояд контролировать кунад скалера, лекин ҷобс ҳам хеле ҳам куклаводӣ моҳир буд. як намуди ход мекунад нисбати скалли ки ӯ худша одами главне ҳис мекунад дар ширкат. чӣ қадар муддати дарозе ки ҷобс контролировать мекард скалера, ҳамон қадар муддат дароз бо ӯра бад медид ва нофаҳмоӣ дар байни ин ду шахс дар ширкат то чанде душвор шидан мегирифт. ин нофаҳмоӣ байни ӯ совети директорора хеле ҳам нигарон мекард. стив ҷобс ҳар як шахсеро ки дар коридор вомехӯрд метонист ки ниже плинтус кунад. коргаро ширката ҳамчун ширкате ҳисоб мекарданд ки як киштии бемисли сарнишинай ки ба туман равона мешавад ва дар натиҷа скалли ҷобса озод мекунад аз проекти макинтош. ва албатта ки кор барои стив ҷобс на он қадар маъқул мешавад ва ӯ придумат мекунад нақшаи приворота ва коргарора нисбати худаш ҷалб мекунанд то ки тарафдори ӯ шаванд. лекин скалли дар ин бора дарак меёбад ва дар совети директорҳо мегӯяд ки ё ин ки ӯ ё ин ки ҷобс. условияи хеле ҳам ҷиддӣ. ё ки мара бигирен дар кор, ё ин ки ҷобса, ё ман мебарам ё ӯ. чизе ки ҳозир ман мегӯм шуморо хеле ҳам дар ҳайрат меорад. яъне ки стив ҷобс основатели Apple дар совети директорҳо дар вақти овоздиҳӣ, яъне ки худи основатели Apple аз кор озод мекунанд. ҳама овоз мета ба фоидаи скалли, яъне ки стив ҷобса ба нокаут мефиристанд. лекин бисёри сотрудникҳо дар ин кор маъқул набуд, яъне ки на ҳама зидди ҷобс буданд. бисёриҳо дар ширкат ҳамчун ширкате ки барои творчество буд, аллакай дигар чунин ширкат ба ҳисоб намерафт. барои он хотире ки дар уҷа стив ҷобс нест ва ӯ ҳамроҳи стив ҷобс аз ширкат мебароянд. аъзои совет вақте ки ин хабара мешунаванд, девона мешаванд. ба ғазаб омада бисёриҳош фикр мекунанд ки наказат кунанд ҳамчун предател ҳамун шахсҳоеро ки ин кора кардан ва худи стив ҷобса предатели меҳисобанд ва шахсе меҳисобанд ки дар пинҳонӣ ҳамин хел нақшаи кашидагие ки аз ҳама сотрудникҳои хуби ширката ҳамроҳи худаш барора бара ва албатта ки ҳамаи ӯро аз территорияи ширкат мебароранд ва стив ҷобса дар суд метан. албатта ки иш хеле ҳам ғайриёдӣ метавад, лекин баъде ки аз ширкат стив ҷобс мебарояд, аксияҳои ширкат ба 7% ба боло мехезанд. барои он хотире ки аксионерро нағз намедиданд стив ҷобса ва ӯ хирсанд буданд аз он натиҷае ки хулигани калифорниӣ дигар дар сари қудрат нест. стива маиб карда тонистанд, лекин шикаста не. ӯ ягон вақт нақшаи таслим шидана надошт. як вақт ҳангоме ки дар университет қадам мезад, як биохимика мебинад. ин профессор жалб мекунад аз оне ки ба хотири набудани компютери бақувват барои як эксперимент ӯ як ҳафтаи худшона сарф мекунанд. албатта агар ки ин хабара халқи оддӣ, одами оддӣ бишнава, мега хай зиқ наша брат, ҳамаш хуб мешава. лекин ира стив ҷобс мешнава. дарҳол дар сари ӯ идея пайдо мешава барои сохтани компютери пурқувват барои вузҳо ва дар ҳамин ҷо ӯ основат мекунад ширкати нава бо номи Next. ва намуди зоҳирии ӯра ба мисли куб мекунад, яъне ки куб шаҳодат медод аз солидности худи товар ё ин ки одамои солидне ки ира истифода мебаранд ва аз ҷопониҳо илҳом гирифта заводи хеле ҳам гаронбаҳо месозад ва албатта ки хароҷоти ҳамаи ин аз худи ҷайбҳои стив ҷобс буд. пул ҳамин қадар бисёр расход мешид ки гӯё маълим оилӣ гирифта бошад. моҳи сентябри соли 86 тамоми график ҷазир мешавад. ҳоло ҳам стив ҷобс ҳеҷ чиз ёд нагирифт. дар завод креслаҳои $20,000 будану, лекин худи ширката хатари банкротӣ таҳдид мекард. барои испасад кардани ширкати худаш, ҷобс 10% аксияҳои ширкатша ба фурӯш мегузорад ба нархи $10 миллион. рақама ӯ просто аз воздух мегирад аз калаи худаш. барои он хотире ки дар он вақт ширкати ӯ, яъне Next, ягон хел успешнӣ набуд, доходи зур надошт. аз ҳамин хотир ягон инвестор инвестировать намекунад дар ширкати ӯ. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, ӯ метавонад ки дар охир диққати як шахса ба худаш ҷалб кунад. Росс Перро.
аз Техас. ва ӯ Ҷобс мегӯяд ки агар ки пул дар кор шид та ҳе бугӯ. Тақрибан тамоми ҳаёти худаш пера пушаймон аз он буд ки дар вақташ дар Microsoft инвестировать накард. вақте ки Билл Гейтс он қадар машҳур набуд ва ширкаташ пешрафта набуд, аю пул металабид ва албатта ӯ намехост ки боз такрор кунад хатогии худша ва дафъар боша $20 миллион дар ширкати Стив Ҷобс ба эвази 16% аксияҳои ширкат мегузорад. ба ғайр аз кӯмаки молиявӣ бо дигар хел кӯмакам мекунад барои Стив Ҷобс, яъне ки ба ҳар як ҷое ки мерафт дар оҷа Стив Ҷобс ва ширкати ӯра таъриф мекард. лекин Гейтс боша ай дигар хок буд. ӯ техникаи Стив Ҷобса як мусор бо корпуси беақлона меномид ва идеяша боша мегуфт ба наздикӣ барҳам мехӯрад. моҳи октябри соли 88 як презентатсияи хеле ҳам олӣ мегзаронад Стив Ҷобс барои Next. албатта дар аввал ҳама ҳайрон мешава, ҳама ҳаловат мебаранд барои он хотире ки худи презентатсияро зур мегзаронд Стив Ҷобс. баъдан ҳама фаромӯш мекунад. лекин вақте ки соли 89 аллакай худи техника мебарояд ба бозор, бозам безе буд. яъне ки 400 адад дар як моҳ танҳо савдо кардагӣ буданд тамом. яъне ки мушкилиҳои Next ҳаме буд ки бисёр барномаҳо бо ӯ кор намекард. дар бозор боша дигар техникаҳое буданд ки аз ида арзонтар буданд, лекин аз ида хубтар аз ҷиҳати техникӣ. Ҷобс пул сарф мекарду ширкаташ афтидан мегирифт. Стив Ҷобса масхара мекарданд ва аднаразви меномиданд барои он хотире ки ба ғайр аз Apple D ӯ дигар ягон кашфиёт, ягон таҷҳизоте надошт ки техникае яъне ки ӯ дар асоси ӯ кор кардагӣ ва ӯ техника успешништагӣ. яъне ки танҳо корпуси зебо басанда нестае ки техника ба фурӯш барава. империяи Стив Ҷобс ба замин мезанад вақте ки Microsoft мисли хамири очагиворӣ дам мекард. соли 1994 ширкати Apple ам боша на он қадар бобарор буд барои он хотире ки баъде ки аз оҷа Стив Ҷобса меронанд фукшон дар замин мезанад. Microsoft боша ринка аз худ мекунад ба ҷамъоварӣ кардани ҳосили идеяи копировать кардани дигаро. соли 95 Windows оператсиони системаи бобарортарини тамоми вақт дар ҷаҳон мешавад. дар ин вақт боша як пои ширкати Apple дар лави гур расидагӣ буд. вақте ки директорои Apple мебинанд ки чӣ гуна аз полкаҳои магазин оператсиони системаҳои Windows мехаранд ва Apple боша ягон кас нигоҳ намекунад, ӯ аз принсипҳое ки Стив Ҷобс гузоштагӣ буд даст мекашанд ва сар мекунанд ба фурӯхтани литсензияи Macintosh ба дигар производитело. яъне ки чӣ маъни дорад бародаро як бор дига мефаҳмонам. мисол мегирем Windows дар HP ҳам кор мекунад, дар Dell ҳам кор мекунад, дар мисол Lenovo ҳам кор мекунад, дар дигар маркаҳои компютеро кор мекунад Windows. лекин оператсиони системаи Apple толка дар Apple кор мекунад. намешава ки оператсиони системаи мисол iPhone-ато бигирӣ дар Android бизанӣ. ӯво дар он вақт ҳамаи литсензияро мефурӯшанд, яъне ки дигарро ҳам имконият метаҳанд ки ин кора кунанд. лекин и баъдтар мешава, хубтар не. баъди фурӯши компютеро бо дар замин мезанад. ва бале, директорои Apple дар он вақт Стив Ҷобс набуданд. ӯ здаватса мекунанд ва фикр мекарданд ки Apple ба ягон кас буфурӯшанд. лекин дар он вақт ягон кас ҳам чунин ширкатиро ки имрӯз ба пага мебара хариданда тайёр набуд. маҳз дар ҳамин вақт Стив Ҷобс имконият дошт ки Apple бихӯра, яъне ки бигира аз худ куна ва боз сари курсии шахси асосии ширкат шава. лекин ӯ як принсип дошт ки намехост ки ба зурӣ кора кунад. ӯ мехост ки даъваташ кунанд ҳамчун директори ширкат. ӯ мехоҳанд ки оператсиони системаи Ҷобса бигиранд ва маҳз дар ҳамин буд нақшаи Ҷобс ба сари қудрат омаданда. яъне ки Apple бояд ширкати Стив Ҷобса мехарид, и ба Стив Ҷобс имконият медод ки дар аъзои совети директоро дохил шавад. ва албатта ки чӣ хеле ки медонен, аз оҷа дига осонай гузаштан ба вазифаи генерални директор. албатта Apple дар чангаки Ҷобс меафтад. соли 96 Apple Next ба арзиши
$426 миллион мехара. Яъне ки чӣ хел шумо тасаввур кунед бародаро фикри Ҷобса ки ҳам пул ба даст оварду, ҳам дуруни Apple даромад. баъди хабараш шнавидан девона мешава. Гейтс ӯ ҳисоб мекард ки ҷодугари ришакӣ тонист ки ҳамаро фреб кунад ва ба ӯ фурӯхт як мусрире ки ба ҳеҷ кас лозим набуд. Лекин на танҳо плани Ҷобс фурӯхтани ширкат буд. Иша аллакай Гейтс намефаҳмид. Дар аввал соли 97 Ҷобс ягон аъзои муҳими ширкат набуд. Ҳамчун неофициални консултант ба ҳисоб мерафт ки дар презентатсияҳо баромад мекард. Яъне ки ширкат хиёл мекард ки Стив Ҷобса просто барои паказуха нишон метад. Чӣ хеле одамо медонанд ки основатели Apple, яъне ки Стив Ҷобса халқ бештар бовар мекард. Лекин Стив Ҷобс оҳиста оҳиста одамои худша дар вазифаҳои муҳими ширкат туғри кардан мегирад. баъдан корҳои ширкат оҳиста оҳиста ҷунбидан мегиранд, лекин бозам савдо дар замин задагӣ буд. Дар охир як вақт Стив Ҷобса даъват мекунанд дар вазифаи генерални директор. Лекин дар инҷа ман медонам шумо ҳамози ҳайрон мешавед барои бозии Стив Ҷобс, лекин аз ин пешниҳод ӯ даст мекаша. Не ки всё равно власти ӯ кам набуд дар ин ширкат. А дар ӯ вақт главаи Apple буд Эд Вуллер. ҳатто ӯ ҳам аллакай фикри аз кор рафта надошт, барои он хотире ки ӯ медид ва мефаҳмид ки Apple банкрот мешавад. ба ғайр аз ин боз як кори даҳшатноки дигар ҳам буд ки тамоми коргарои ширкат оҳиста оҳиста аз кор баромада истоданд ва Стив Ҷобс ба хулосае меояд ки миёнша бандаву аз пайи нигоҳ доштани кадрои зур шавад, то ки ӯ нараванд. Лекин аъзои директоро розӣ намешаванд ба оне ки дар ин кор Стив Ҷобс дахолат кунад ва ӯ як условия мемонад. ё ки мега ман дахолат мекунам, ё ин ки ман мерам. барои он хотире ки ман вақт надорам ки бо совети директоро сусукат кунам ва талаб мекунад ки ҳамаи аъзои совети директоро аз кор бароянд. баъдан ӯ бармегардад. танҳо Вуллард метавонист беистад. дар ин вақт қувват тарафи Ҷобс буд, барои он хотире ки дар он вақт бисёри аъзои совети директоро худшон мехостанд аз кор раванд. Маркула ҳам аз кор мебарояд ва дар ҳамин вақт Стив Ҷобс дар охир дар сари курсии генерални директори Apple мешинад. ва дар ин ҳолат аллакай Стив Ҷобс хеле ҳам баақл шидагӣ буд. Якумин коре ки ӯ мекунад дарҳол манъ мекунад фурӯхтани литсензияи оператсиони системаи Макинтоша ба дигар производитело. Ҷобс ҳисоб мекард ки аз ҳамада идеяи беақлтаринае ки иҷозат бити производителое ки мусорни компютерро мебароранд супер оператсиони системаи ӯро истифода баранд ва ба дастҳои ҷазиршон як пораи доходи ӯро бигиранд. ширкат ранги номбоихона техника мебаровард. Як чанд вариантҳои ҳар як техникаро мебароварданд. То на техникаҳои нодаркор буд. ҳатто худи коргаро ҳам намефаҳмиданд ки ӯ чӣ кор кардаистанд. ва вақте ки Ҷобс меояд 70% ассортименти техникаҳоро кам мекунад ва дар якум соли кориш 3000 коргарои нодаркоре ки просто ради галочка буданд аз кор хориҷ мекунад. баъди 2 соли дар дами банкротство ва қарор доштани ширкат, дар охир ӯ метавонад ки боз сарша боло кунад. хабари баргаштани Стив Ҷобс бар сари чамбараки Apple нархи аксияҳои ширката аз $13 ба $20 мехезонад. Дар конференсияи Macworld моҳи августи 97 Стив Ҷобс эълон мекунад дар бораи ҳамкорӣ бо Microsoft ки Гейтс $150 миллион инвестировать мекунад дар Apple. душманои дерина хостанд дӯст шаванд. Microsoft аллакай дар вақт хеле ҳам ширкати бобарор буд ва барои он хотире ки аз чиқрӣ бироя, Стив Ҷобсда вақт дар кор буд ва дӯстӣ бо душман. аз шунавидани ин новостиҳо аксияҳои ширкат ба осмон мехезанд. танҳо дар давоми як рӯз нархи ширкат ба $830 миллион боло меравад. ширкате ки як пош далави гур буд ногаҳон зинда мешавад. дар бозори компютерҳо тамоми производителҳо якхела коробка мебароварданд. яъне ки производстворо ба дигар ширкатҳо бовар мекарданд. ахирчон боша конкурировать мекарданд ва соревновать мекарданд
бонарх. Джобс боша фикр мекард ки беҳтарин техника на танҳо номаш бояд беҳтарин боша, бо беҳтарин битова. Яъне ки чӣ хел сохта мешава компютерҳои Apple ва дигаро. Мисол мегирем, дигар ширкатҳо дизайншон вобастагӣ мекунад аз ҳамун компанияҳое ки бо во ҳамкорӣ мекунад ва во месозанд техникара. Яъне ки дизайн ай худи ширкат вобастагӣ надошт. Apple боша наоборот, Apple аввал дизайна месоза, баъдан худи техникара. Яъне ки баъд инженерро мега ки ина маҳ дизайни тайёр, ана ки шумо дар ҳамин дизайн ҷо кунен мағзи сари ҳамун компютера. Дар дигар ширкатҳои кор наоборот ай. Ҳамин хел соли 98 iMac мебароя бо корпуси прозрачни ки ба як чакраи калони об монанд буд. Албатта ки дар он вақти ҳамчун техникае метофт ки гӯё ӯро аз дигар сайёра инопланетянӣ оварда бошанд. Ба ҷои корпусҳои бемаънию як қопча сим, як чизи идеал набуд. Як техникае ки ҳамин хел мехост. Бисёр дорандаҳои техника метарсиданд ва ӯро пинҳон мекарданд. Не ки чӣ хел бугум, барои воҳима набуд дар он вақт техника. Лекин ҳар шахсе ки iMac дора, ба мисли айфонҳои ҳозира, селфи гирифта нишон метаҳанд худчона, ҳамон хел соҳибои iMac ӯро дар ҷои намоён мемонданд ки агар хонаи ӯ ягон меҳмон бияд, якум ҳамуро бинад. Одамо девонавор аз полкаҳои мағоза ӯро мехариданд. Дар охири сол 800 000 адад чунин компютер ба фурӯш меравад. Билл Гейтс боша бо ҳамун гап кори худаш мега и успех муваққатие. ба он нигоҳ накарда ки аллакай савдои Apple хуб шидагӣ буд, боз як чиз дигар буд ки Стив Ҷобсда маъқул набуд. Яъне ки ба ӯ писанд набуд ки компютерҳои ӯра дар қатори як мусор ба монанди Dell мондагиянд ва ҳатто фурӯшандаҳо наметавонанд ки фарқияти компютери ӯра аз дигар компютерҳо ба харидорро бифаҳмонанд. Ва ин магазинҳо дар як ҷой қарор доранд ки вабше ҳама наметавона уҷа рафта ё ин ки ҳама намедона ва вабше Стив Ҷобсда маъқул набуд. Ин кора ҳал кардан дар кораи чӣ кор мекунӣ? Ҷобс ба хулосае меояд ки магазинҳои шахсии худи ширката месозанд, яъне ки мағозаи Apple. Дизайни мағозаҳоро худаш месозад ба стили минимализм. Аналитикҳо боша мегӯянд ки ин кор нобарор мешавад. Совети директорҳо ҳам ҳайрон мешаванд аз фикри нави Ҷобс. Ӯ мегӯянд ки бисёр фирмаҳо банкрот шудагиянд вақте ки хостанд магазинҳои худшона бисозанд. Як девонагие. Лекин дар соли 2004 ба мағозаҳои Apple равона мешаванд зиёда аз 5000 одам дар як ҳафта. Даромад боша зиёда аз $1 миллиард мешид. И рекорд буд барои магазинҳое ки розничиянд, яъне ки аптови нестанд. дар вақти кушодашавии мағозаҳои нав, харидорро дар берун хоб мерафтанд то ки якумин шида дохили мағоза шаванд. ба ғайр аз гап задани дар бораи успехи магазиншону дигаршон ва проблемаҳои пешинашон ҳам нигоҳ накарда, соли 2001 як проблемаи омадагӣ буд ки ҳамаи мушкилотҳо дар пеши ӯ ҳеҷ чизанд. Яъне ки мушкилоти асосӣ дар ҷаҳони рақамӣ. Соли 90 калимаи интернет и ҳамчун як трахти бидох буд, як гон заклинания ҷодугарӣ. инвесторҳо ба мисли ки ҳамаш девона мешиданд ва ҳуҷум мекунанд ба инвестировать кардан дар доткомҳо. вақте ки пузири дамкардагии дотком мекафа, индекси NASDAQ 50% ба поён мехамба. дар натиҷаи кор ҳама ҳисоб мекунад ки асри компютер ба поён расид. компютерҳо дигар ҳеҷ касда дар кор нестанд баъди ин кор. Лекин Стив Ҷобс мега не, ин кор наоборот ба фоидаи ӯ ай. Чӣ хел? вақте ки дигар конкурентҳо фикри таслим шидана мекарданд, Стив Ҷобс нав сар мекуна корша. Яъне ки Apple компютера дили дигар технологияҳо мекуна ки ҳамаи ӯ метонистанд бо и пайваст шаванд. яъне ки дар ин вақт метонистӣ ки камераро дар компютер насб кунӣ ва видеои дарубудара дар диск скачат кунӣ. бо барномаи iMovie любой кӯдак ё ин ки ягон компютер мусафед метонист ки видео монтаж кунад. лекин дар инҷа боз як мушкилӣ меояд барои синхронизатсия кардани музика. боз як дарди сари дигар дар сари Ҷобс. аз соли 2001 сар мекунанд ба мисли девонавори ҳама запис кардани сурудои худшона дар компютер ва баъдан ӯра дар диск партофтанд. ӯ вақт дар Америка зиёда аз 320 миллион пӯстои балванкаи диск фурӯхта мешавад, яъне ки дискҳои холӣ барои запис 320 миллион. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, барномаҳо барои запис кардан дар диск на он қадар
удобна будан ва Джобс боша месоза барномаи iTunes. Неки басанда набуд, яъне ки бояд бо iTunes хуб коннектировать мекард бо дигар плеерҳои музикалие ки дар он вақт вуҷуд доштанд. Лекин мушкилӣ дар он буд ки во ҳамаш дар он вақт ба мисли мусор буданд, гӯё ки ора дар ким кадом ягон ботилоқ сохтагиянд. ора хеле ҳам неудобна буд истифода бурдан ва дар хичон ҷой карда метонистанд танҳо 16 суруд. албатта шумо да савол дарам инҷа, агар шумо буден чӣ кор мекардем ба ҷои Стив Ҷобс? Ягон ҳила карда барноматонро ҳам хел тайёр мекардем ки бо ҳама плеерҳо коннектировать кунад? Не. ҳам ба хотире ки Стив Ҷобс музика гӯш кардана дӯст медошт, ҳам ба хотире ки он сука Стив Ҷобс буд, ӯ ба хулосае меояд ки плеери худшона бироранд. Реализовать мекунанд плеерҳоро дар давоми 1 сол. ин қадар сроки кам барои он хотирӣ буд ки Ҷобс рӯи ростша бигем агар ҳамаро маҷбур мекард, мисли чӣ хеле ки начальникои турма тремчикора заставид мекунад ягон кора кардандан ҳам хел. ӯ мегуфт ки агар ки ту бихоҳӣ дастаи зур дошта бошӣ, ту бояд бераҳм бошӣ. Беқувватҳо ба худшон беқувватҳоро мекашанд. нотарсора. бисёр коргарое ки аз бераҳмии Ҷобс аввал ҷалб мекарданд, дар охир суханои худшона ба ҳамин тамом карданд ки Стив Ҷобс аз ӯ талаб кард ҳамун чизеро ки ҳатто ӯ худшон бовар намекарданд ки ин кор мумкин аст, лекин ӯ ин корро тонистанд. Ҷобс метавонад аъзои командаро заразид кунад ба оне ки ӯ ба худшон боварӣ ҳосил кунанд ва бовар кунанд ки кори номумкина карда мешавад. ва албатта ӯ корҳое ки карда намешид мекарданд. барои он хотире ки Стив Ҷобс дар сари ӯ ҳамин хел ҷой кардагӣ буд ки ӯ намедонистанд ки номумкина кардистиянд. ҳамин хел мебарояд iPod бо встроении жесткий диск бо ҳаҷми 1 танга ки дар худаш метавонист ҷой кунад 1000 суруда ва без заряд 10 соат кор мекард. ва барои сурудоро дарёфт кардан ва ба дигар суруд гузаштан танҳо як пахши ангушт дар кор буд. дигар плеерҳо вақте ки дар бари iPod меистоданд, ба мисли чӣ хеле ки худи Ҷобс мега як мусор метофтанд. Лекин халқу хуб қабул намекард iPod-а бо нархи $400 дар соли 2001 дар интернет масхара мекарданд ки агар номи iPod-а расшифроват кунем, маънош ҳамин аст ки девонаҳо пули бисёр хостанд. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, чӣ хеле ки нархи ӯ дар осмон хестагӣ буд, фурӯшам дар осмон мехезад. дар ҳар як квартал дида мешид шахсире ки бо наушникҳои сафед мегашт ва ин хел наушникҳои сафед танҳо ҳамин iPod дошт. баъди савдои iPod бо iMac ҳам хуб ба савдо меравад. аз ҳамин хотир барои рекламаи iPod $75 миллион Стив Ҷобс сарф мекунад. барои тасаввур кардан аз конкурентҳо дар расходи ӯ дар реклама 100 маротиба зиёд аст. ҳамин хел ӯ метавонад ки тамоми бозори техникиро тайпо кунад. лекин соли 2002 Apple боз ба як мушкили дигар рӯбарӯ мешавад. барои он хотире ки мусиқӣ скачат кунӣ дар iPod, ӯро ту бояд аз интернет скачат кунӣ. дар он вақт интернет пур аз пиратскии сайтҳо буд, яъне ки сайтҳои леви. яъне ки дар он вақт пиратствои сайтҳо на танҳо мушкилии Apple, балки мушкилии тамоми халқ буд. якум студияҳои звукозапис мехостанд ки ҳифз кунанд праваи худшона, яъне ки намехостанд ӯро леви ягон кас скачат кунад. халқ метарсид ва ҷалб мекард оне ки вақти скачат карданда аз сайтҳои леви ӯ вирус мегиранд. ва Ҷобс дар ҳамҷо ба хулосае меояд ки ин мушкилиро бояд ки худаш ҳал кунад. чунки 80% одамое ки мусиқӣ скачат мекарданд дигар роҳ надоштанд. ва Ҷобс онлайн магазини мусиқӣ месозад, iTunes Store. ва сардорои студияҳои звукозаписа мега ки ӯ метавонанд дар магазини ӯ музикаҳои худшона бифурӯшанд. на танҳо тамоми албома, балки дона дона бифурӯшанд. ва ҳар як сурудҳои ӯ 99 сент нарх дошт. барои чӣ хотир мега ки тамоми албома нафурӯшанд, балки ҳар як суруда дона дона? барои он хотире ки чӣ хеле ки мо шумо медонем, вақте ки сароянда, любой сароянда як албом мебурора, дар он албом 2-3 трекиш созад, дигарш ҳамаш мусора. контракти бисёр сарояндаҳо маън мекард ки ӯ сурудошона дона дона бифурӯшанд. аз ҳамин хотир Стив Ҷобс худаш шахсан розӣ мекунонад баъзе сарояндаҳоро ки дона дона ҳақ дошта бошанд барои фурӯхтани сурудҳои худшон. вақте ки Стив Ҷобс нишон метад бо доктор Дре кори якҷоягии iTunes бо iPod, ӯ мега дар охир ҳарчи ҳамира одаме пайдо шид ки бикунад.
дар вақти кушодашавии соли 2003 дар магазин 200 000 суруд буд ва дар давоми 6 рӯз миллион суруд мефурӯшанд. Бисёриён наметонистанд ки iTunes истифода баранд ба хотири оне ки iTunes дар Windows кор намекард, лекин ҳеҷ кас бовар карда наметонист ки Jobs и кора мекунад. Яъне ки соли 2003 iTunes мебарорам барои Windows ҳам, яъне ки барои ширкати душмани худаш. Журналистҳо аз Jobs мепурсанд ки чӣ гуна барномасози Windows шидан. Jobs ҷавоб метаҳад: ин ба мисли ки як бакали оби хунука ягон каса дар дузах метӣ. соли 2004 Apple хеле ҳам ба қуллаҳои баланд мерасад. Агар ки дар аввал барои ҷалб кардани ягон спортсмен то ки ӯ iPod реклама кунад пули хеле ҳам калон бояд медод Apple, имрӯз боша спортсменҳо худшон орзу доштанд ки дар ягон рекламаи iPod иштирок кунанд. Барои чӣ хотир? Чӣ хеле ки ҳозир химон хайп мегем, наоборот ӯ дар ин кор хайпават мекарданд. Ҳамин хел Боб Дилене ки айни замон албатта ҳама фаромӯш кардагиаша ки ӯ рекламировать кардагӣ буд дар клипи худаш iPod, дар як ҳафта ҷои якума мегирад дар топ-чарти Billboard. Успехи iPod ҳамаро ба ҳайрат овардагӣ буд. Соли 2004 5 миллион адад ба савдо меравад. Аз соли 2005 боша 20 миллион. Лекин дар инҷа боз як мушкили дигар меояд. Ба тамоми ҷаҳон пайдо мешава мобилни телефонҳое ки плеер доштанд, яъне ки ҳозир медонем ки дар телефонҳомон аст плеер метавонем музика гӯш кунем. Ин маънои ӯро дошт ки асри iPod мебарозӣ ва камераҳо ҳам боша аллакай ба савдо хуб намерафтанд, барое ки одамҳо метавонистанд дар телефон камера кунанд. Jobs дар ин вақт мефаҳмад ки худи ҳозир агар сар накуна ба баровардани телефон ҳамаш пиздец мешавад. Ва Стив Jobs дар он вақт як чиз аҳамият метаҳад ки тамоми телефонҳое ки буданд намуди зоҳиришон хеле ҳам даҳшатнок буд ва ба мисли кирпич дар назар мерасид. Менюошон бошад хеле ҳам душвор барои сарфаҳм рафтан ва ӯ ба хулосае меояд ки дар ҳақиқатан ҳам як телефони оддӣ ва намуди зоҳирӣ зебо қатӣ бисозад. Ба ҳамаи безебии неудобна будани телефонҳо нигоҳ накарда, риники телефонҳо рӯз қатӣ не, соат қатӣ боло мерафт. Ва Стив Jobs ба хулосае меояд ки дар байни тамоми ин мусор агар ту ягон чизи зур бисозӣ ки ҳамаево фарқ кунад, ирам ҳамин хел успехи интизорай ба мисли iPod. соли 2004 коргаро аҳамият метаҳанд ки баъзешон гум мешаванд аз кабинетҳои худшон ва ягон кас фаҳмонда наметонист ки ӯ куҷо мешаванд, дигар барнамегаштанд. Ҳамин хел Jobs ҷалб мекард сотрудникҳои зура ба махсус лабораторияи махфии худаш барои сохтани як революсиони техника. инженерое ки Стив Jobs ба оҷа ҷалб кардагӣ буд, худшона як одамои махсус ҳисоб мекарданд ва тақрибан ки аз оҷа намебаромаданд. ҳам кор мекарданд, ҳам зиндагӣ бигӯем мешавад. яъне ки реална бародаро ида ҷашн мегирифтанд, хӯрок мехӯрданд, душ принимат мекарданд, хоб мекарданд дар як ҷо. дар он вақт тамоми телефонҳое ки сенсорни экран доштанд бо стилус кор мекарданд, яъне ки махсус ручка хатӣ. ва Jobs мегӯяд ки агар там телефон бирорӣ ки ба стилус кор куна, ту мурдагӣ значит. яъне ки тасаввур кунем бародаро шумо ки фикри Jobs ки бояд дигар хел боша, бояд фарқ дошта боша чизи ту. ва фарқиш дар ҳамин буд ки ба тарафи бадиш не, ба тарафи хубиш, яъне ки убрат кардани стилус и барои истифода бар плюсай, на ин ки минус. То есть ки ӯ як чиз зиёдӣ дигар намегира дар дасташ. яъне ки дар натиҷа мешид ки хай шумо медонед ҳозир сенсорни телефон чӣ хеле, лекин дар он вақт и ба мисли як магия ба назар мерасид ки ба чилик ту метавонӣ телефонро управлят кунӣ. ва дигар телефонҳое ки ба стилус кор мекарданд физически кнопка доштанд ва ин кнопкаҳо бештари ҷои экрана мегирифтанд. дар телефони Jobs боша кнопкаҳо виртуалне буданд. баъди пахш кардани махсус тугма кнопкаҳо мебаромаданд, ӯро истифода мебурдӣ, бо гум мешидан. дигар ҷойҳои мондагии телефон полни экран буд. ҳамин хел пайдо мешава iPhone ки сета аппарата дар худаш якҷоя мекард: плеер, камера ва компютер. вақте ки соли 2007 iPhone ба бозор мебарояд, конкурентҳо фикр мекунанд ки ӯ хеле ҳам қиматай ба арзиши $500 худаш. одамои деловой телефонҳое ки кнопка надоранд истифода намебаранд, мегуфтанд ӯ. лекин дар охири соли 2010 Apple 90 миллион iPhone мефурӯшад. ҳамин тариқ метавонад ки ними, яъне ки 50% рынки ҷаҳониро оиди телефонҳо айхид кунад. як ширкат дар байни ҳамин қадар конкурентҳо 50%, яъне ки ними одамо iPhone дорад.
аз ин сипас ба хотири ҳамин техникаи универсалӣ буҷети ширкати Apple ҳатто зиёд мешавад аз буҷети Министерствои финанси Амрикода. Аз Министерствои финанси Амрикода буҷети як ширкат. Это вообще бомба. 5 октябри соли 2011 як рӯз баъди презентатсияи iPhone 4 Стив Ҷобс аз дунё мегзарад дар синни 56 солагиш. дар ин вақт тамоми магазинҳои Apple ба мисли як храм мубаддал мегарданд. вақте ки Стив Ҷобс дарак меёвад аз раки желудкаш, ӯ аҳамият наметаҳад, яъне ки дар аввал намедона серьёзна будани проблемаро ва ба ҳар намуд алафу ҳар намуд чизҳои хонагӣ ҳаракат мекунад ки сиҳат шавад. аз ҳамин хотир опухоли рак успед мекунад ки ба дигар узвҳо бигзарад. духтуро аллакай дар ин стадия ҳеҷ кор карда наметонистанд. чӣ хеле меган насиб да агар боша, худованд хоста боша, ӯра ҳеҷ кор карда намешавад. ҳамин қадар бойгарӣ кӯмак намекунад. на ҳар вақт вохӯрда мешавад чунин одамеро ки дар 40 солагиш ин қадар дастовардҳо дорад. барои чӣ дар 40 солагиш? бале, основной успехе ки Стив Ҷобс ба даст меорад как раз баъди 40 солагиш сар мешавад. Стив Ҷобс мегӯяд ки ман ягон вақт намефаҳмидем ки барои чӣ одамо вақте ки ай 30 сола боло мешаванд даст мевардоранд, дигар ҳеҷ кор намекунанд ва мисли сӯзане ки дар дохили ягон чиз рис гирифтагианд дар ҳамонҷо пусида меистанд. Ҷобс тавонист ки илҳом бахша ба ҳама одамое ки ба худшон бовар надоштанд минбаъд бовар кунанд, ба ҳама одамое ки тез даъватса мекунанд даст мевардоранд, даъватса накунанд таслим нашаванд даст навардоранд ва ҳар як хулиганеро ки фикр мекард ки ин дунё барои ӯ нестай ва ба мисли ҳама фикр намекунад, ба во тавонист расонда ки анами фикрое ки ба мисли дигарон неста, ҳамин фикроите правилна. гапира ҳамин хел идеологияра дар дили халқ ҷо кард ки касе ки продукти ӯра истифода мебарад, значит ки ӯ мисли ҳама фикр намекунад. ва ин падхода Стив Ҷобс албатта ки худаш придумат кардагӣ неста, ира аз Nike гирифтагия. яъне ширкате ки на ин ки худша, балки шахсеро таъриф мекунад ки маҳсулоти ӯра истифода мебарад. албатта агар ки дар бораи Nike ҳам бихоҳен, мо видео мекунем ва мебинем албатта ки шумо чӣ гуна ин хел контентҳоро қабул мекунем. дастгирӣ зиёд боша, албатта ки дар бораи Nike ҳам мекунем. бикунем дар бораи Nike ё ин ки не, дар комментария бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.